Assalomu alaykum do'ston, bardaron tomoshabinoni kanali ahli YouTube. Xush omadین ба канали моим, канали Қодири Сайброн. Бардарои него мо да канал мо партабем. Нарша 15000 сом гуфтем да савдо шид омад дастафка шаҳри Ёбон. Бо ҳам бо яка омадем, дастафка кардем, овардем. Савдо шид бардаро то ҳамҷа 12500 сомон. То хонаи бардара дастафка шид. Савдо шид рафт, ина бардаро рози меҷӯшанд, мебинаша. Насиб худа розӣ боша, пула мо ҳисоб мекунем, мевим. Дастгирӣ фаромӯш намекунем. Подписатсия, лайк меҷахем. Дастгирӣ шумо пешравӣ мост. Гусолаки шиғноҷин 4 рӯза. То наворанда худо нигаҳбонатон. Касби кунаматон баром. Ёвон тарафи дастаки. Ки ҷо ёвон айҷа? Зулмобод. Зулмобод овардем бардаро. Зулмобод. Ай район 3 километр дуртар агайда бардаро. Зулмобод. Хоҳишманд нигоҳ кадом боша, номрои телефони ман 111 21 72 занг бизанам, хеле кафратом ва ёфта метавонам. Дастафка менам. Гоҳи бениҳоят, гоҳи хуб саҳра бега 8 литр шир дошт барда гарантия. Худо нигаҳбонат.